мартаи паём пешвои миллат президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳ семинари илмӣ амалӣ дар мавзӯи масъалаҳои мубрами таълими забонҳои хориҷӣ дар фазои таҳсилоти муосир баргузор гардид. дар маҳфил сардори риёсати илм доцент Саидумрон Саидов доир ба нуқтаҳои асосии паёми сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон ва масоили омӯзиши забонҳои хориҷӣ, таҳия ва баррасии консепсияи таҳсилоти муттасил барои солҳои 2016-2022 сухан карда, афзуд ки маркази омӯзиши забонҳо дар донишгоҳ амал мекунад ва забономӯзӣ дар донишгоҳ дар сатҳи баланд қарор дорад. Мудири шӯъбаи арзёбии таҳсилоти Академияи таҳсилоти Тоҷикистон профессор Саидулло Эргашевич Неъматов ба сухан баромада роҷеъ ба мақсади омӯзиши забонҳои хориҷӣ, принсипҳои забони хориҷӣ, дарк карда тавонистани забони хориҷӣ ва ғайра андешаронӣ намуда зикр дошт ки барои забони хориҷиро донистан аввал забони модарии худро хуб бояд донист ва донишҷӯёнро барои дар сатҳи баланд аз худ кардани забонҳои хориҷӣ маслиҳатҳо дод. Доценти кафедра Нуруллохон Ғиёсов дар мавзӯи вежагиҳои таълими забони арабӣ дар донишгоҳ ва меъёрҳои таҳлилу баррасии дарс баромад намуда доир ба методикаи таълимии забони арабӣ, хусусиятҳои таълимии забони хориҷӣ, ташаккул додани малакаҳои нутқи шифоҳӣ ва хаттӣ, рушди ахлоқию маънавии муҳассилин ва дар ин ҷода эҷодкор будани омӯзгор ҳарф зад. Мудири кафедраи забонҳои хориҷии тахассусӣ, номзади илмҳои филологӣ доцент Дилошоб Негматова доир ба ҷанбаҳои коммуникативии таълими забони англисӣ ва омӯзиши калимаҳои модалӣ дар забони англисӣ сухан кард. имрӯз мо кӯшиш кардем ки маҷмӯи он масъалаҳое ки ба ҳамин мавзӯъ робитаи хеле зич дорад ва барои такмили таълим ва омӯзиши ин ду забонҳо мусоидат мекунад баррасӣ намоем. Ба ҳамаи мо маълум аст ки ҳамагӣ чанд рӯз пеш асосгузори ваҳдат, пешвои миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муроҷиатномаи худ ба парлумон ва халқи Тоҷикистон як нуқтаро хеле хуб арзёбӣ намуданд. Унҷо сухан дар бораи аз ҷониби насли наврас, аз ҷониби ҷавонони муҳассил чуқур омӯхта шудани забонҳои русӣ ва англисӣ ба миён гузошта шуд. ҷаноби олӣ хеле хуб қайд карданд ки имрӯз ки замони хеле пешрафт ва пешбурди илм ва техника ва умуман технология аст, технологияи инноватсионӣ аст, донистани ин ҳар ду забон ба ҷавонони мо хеле судманд аст. яъне ҳар касе ки ба ҷуз забони модарӣ, забони русӣ ва забони англисиро низ хуб азбар мекунад, роҳи васеи илмомӯзӣ, роҳи васеъ барои баромадан ба дунёи илм ва техника мадад мекунад. дар ҷанбасти маҳфил муовини ректор оид ба корҳои тарбия Мубина Хаҷаева ба меҳмонон ва ташкилкунандагони маҳфил арзи сипос намуда баргузории чунин семинарҳоро дар донишгоҳ муҳим арзёбӣ намуд.